парвона саттарова аз умраи аввалин хаткунандагони коллеҷ аст ки баробари кушода шудани муассиса яъне соли 2014 ба таҳсил фаро гирифта шуда буд. ӯ яке аз донишҷӯёни фаъоли коллеҷ ба ҳисоб мерафт ва баъди хатм сазовори дипломи сурх гардид. خیلی شدم که این کالج رو با دیپلم اعلا ختم نمودم. در آینده میخواهم با خلق و وطن خود خدمت نمایم. монанди парвона 142 нафар донишҷӯён аввалин шуда муассисаи ғайридавлатии коллеҷи тиббии шаҳри турсунзодаро бо ихтисоси кори ҳамширагӣ хатм намуданд ки аз инҳо 10 нафарашон дипломи сурхро сазовор гардиданд. ман сараввал миннатдории худамро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонам ки ба мо ҷавонон чунин шароитҳоро муҳайё карданд. имрӯз ки ман касби духториро аз худ кардам, кӯшиш мекунам ки ба халқу ватани худам хизмати шоистаи худро расонам. маросими дипломспории хатмкардагони муассисаи ғайридавлатии коллеҷи тиббии шаҳри турсунзода дар фазои тантанавӣ сурат гирифт. роҳбарият ва ҳайати устодони коллеҷ донишҷӯёнро барои соҳиб ихтисос гаштанашон табрик гуфтанд ва эшонро ба хизмати содиқона ва ҳифзи солимии ҷомеа даъват намуданд. дар муассиса то имсол 600 нафар донишҷӯён аз рӯи як ихтисоскори ҳамширагӣ таҳсил менамуданд. соли ҷорӣ бо 3 ихтисоси дигар кори дандонсозӣ, момодоягӣ ва табобатӣ таъсис дода шуд ки барои васеъ намудани фаъолияти минбаъда мусоидат менамояд. тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. омӯзгорони фаннӣ ва тахассусӣ дар тамоми соҳаҳои тиб дарс мегӯянд. барои бо технологияи информатсионӣ кор кардан тамоми компютерҳо, шабакаҳои интернет дар мо мавҷуд аст. қироатхонаҳо бо тамоми лексияҳои омӯзгорон электронӣ тайёр карда шудааст. ҳангоми таҷрибаомӯзии донишҷӯёни мо дар асоси шартнома дар дармонгоҳҳо, дар беморхонаҳо таҷрибаомӯзиҳо мегузаронанд ва кори худро хеле хуб меомӯзанд. ин муассиса дорои шароитҳои муосири таълимӣ буда барои босифат гузарондани ҳам дарсҳои назариявӣ ва ҳам амалӣ мусоид аст. муассиса бо маводҳои таълимӣ, мизу курсӣ, тахтаи синфи электронӣ, асбобу лавозимоти тиббӣ, компютерҳо ва лавозимоти тиббӣ барои синфхонаҳои таҷрибаомӯзӣ таъмин аст. насли ҷавон таҳсилро дар чунин шароитҳои замонавӣ ба роҳ монда аз ғамхориҳои роҳбарияти олии кишвар арзёбӣ мекунанд ва иқдом доранд ки бо соҳиб шудан ба ин касби пуршараф ба ватани худ хизматҳои содиқона менамоянд. собирҷон саидов, сайфиддин иброҳимов, шаҳри турсунзода, ҷаҳоннамо.